Дороду саломи бе поён ба кули шунавандагон ва тамошобинони ки моро гӯш мекунанду ва тамошо мекунанд. Хуш омадед ба канали Омина Теҷик. Меҳрнигори Рустам, овозхони 26 солаи тоҷик, мегӯяд ҳамчун ҳунарманд то имрӯз коре накардааст, ки шаъну шарафи духтари тоҷикро па зада бошад. Чанде қабл овозхон дар саҳифаи инстаграми худ наворе нашр кард, ки дар он ҳамроҳ бо духтарони гурӯҳи рақси степ ап ба таври аврупоӣ мерақсад. Пас аз нашри навор, корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ меҳрнигорро зери танқид гирифтанд, ки гӯё бо рақсҳояш шаъну шарафи духтари тоҷикро паст кардааст. Мардуми мо дӯст медоранд, ки фақат бо либоси миллӣ баромад кунем, аммо барои ҳунарманди ҷаҳонӣ шудан санъаткор бояд ҳама тарафа бошад. Фикр намекунам, ки ҳамчун ҳунарманд дар куҷое номи духтари тоҷикро бад карда бошам ё рафтори бадиам накардам, ки шаъну шарафи духтари тоҷикро паст карда бошад. Ҳунарманд ки шудӣ, бояд барои шунидани ҳар гуна сухан омода бошед, мегӯяд меҳрнигори Рустам. Овозхон илова мекунад, ки дар тоҷикистон қисми бештари мардум ба ҳунармандону санъаткорон бо чашми бад нигоҳ мекунанд ва нисбати онҳо ҳамеша фикрҳои ноҷоро дар сар мегардонанд.